ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои навнави арзон қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумотша дар WhatsApp, имо, экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навора қабул кардан дӯстони азиз мо гирифтем, барои шумо пешкаш мекунем. Хоб Kia K5 аст ки бо нархи арзон, гурзаҳои газел астае ки барои боркашӣ, Opel Zafira астае, мошинои советский газ 3102 аст дӯстони азиз, Opel Vectra астае, астае Toyota Camry D бо нархи бениҳоят арзон, VAZ 2106 бо нархи арзон астае ки мерседесҳои сечка объёмӣ ва сечкаҳои простой дта астае бо нархҳои арзон ва нархҳои қиматтар, ва астае Opel Astra G солҳои 2000 бо нархи арзон астае, Opel Hatchback бениҳоят арзон. Обшим дар ин навор хеле мошино қабул кардем ки нархҳои арзон ва ҳамаш пешкаши шумо дӯстон аст ки номерошона ҳар як кадомша дар аввали видео, дар охир ҳама ҷо шуда мондагем, метавонед ки ҳар як кадомша тамошо карда занг занем. ва курси имрӯза бошад 116 сомони дӯстони азиз. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Kia K5 астае баъдон ки срочнаи светои сафед соли боришаш 2013 сол астае ки мошин вагонае, сӯишфурӯш бензинаи гибриде, объём мотораш 2 литраи, коробкаш автоматаи сестани мошин баъдон беҳтарин мошин, як даст гашта мошин вагона мегӯяд, як даст як одам гаштаги астае, беҳтарин ҳолат дае. Светош светои трёхкомпонент дӯстони азиз, тонировкаш 1 сола, ҳуҷҷат 1 сола, утилизатсия кардаги астае. Хоб панорама дорад дӯстони азиз, балнос, пачка, консоли, электропакет, обши ҳамаи намуд комфортура дорад. 2013 солае ки полни ход, мақсад ки комфортни мошин. мошина мега срочно фурӯхта мешавад бо нархи 125 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мекунем. ва вариантҳои алишам астае ба ягон Opel Astra G ё ки ягон мошиное ки Toyota Corolla Verso ё ки ягон намуд сечкаҳои объёмникати обши дӯстони азиз. Astra G сечка объёмник, Toyota Corolla Verso ё ки ягон бо худтон мебинед варианта пешкаш мекунед. нархи мошин сумаки арзона 125 та ва вариантҳои алишира гуфтем. агарам хеле Astra G сечка бошад болои сумам тиен мешавад. мошин дар ноҳияи рудаки дар айни ҳол 125 та боз муомила дорад. тонировка, ҳуҷҷат ҳамаш кардаги ҳастае. хоб ягон савол боша, ягон маълумоти иловагӣ оидаи ин мошин агар шумо хоҳед фаҳмидан, промои рақамҳои мегафони соҳибшуда дар рақамҳошон WhatsApp-ам дорад, занг занед, маълумотҳои пурраша гиред. ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ доранд, хона, замин, квартира, марамат, дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram дорад. чӣ реклама доред рӯй кунед, мо рекламада мемонем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астае ки Opel Zafira астае ки срочнаи соли боришаш 2002 сол, сӯишфурӯш газ, бензин, мотори 8 литр, коробка механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд 100%. дӯстони азиз, мошин ҳуҷҷат, техпаспорт дорад, утилизатсияш мегӯяд нав кардагӣ 1 солаи дига, ҳуҷҷат, кондитсионер, электропакет, салон тоза. мошин хеле ки даст як одам нагашта, балонша ҳолати кӯра, дискови заводской, светои хеле серебристи. нархи мошина мегӯяд 63 000 мегӯем, бо муомилаи хуб кардан мегӯяд метиҳем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшанда. 63 000 муомилаи хуби хуб дорад, дар тарафи хуҷанд шаҳри Истаравшанда қарор дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибашон 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp-ам дорад. рақамҳои тиселай 24 соат кор мекунад. кадоми шумо ки мехаред метавонед ки занг занед, маълумотҳои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гиред. мошинча мегӯяд созае. бештар маълумот тариқи телефон. дӯстони азиз, агар шумо дар ҳамин навори мо ягон мошини маъқул наёфта бошем, дар комментария мо нависед кадом марка мошин ба шумо лозим аст. мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ астае ки срочнаи VAZ 3102 советский мошин, беҳтарин ҳолатда, соли боришаш 2004 сол астае ки сӯишфурӯш мегӯяд газ, бензине, ҳардуш кор мекунад. мотор мега 1.8 простой мега 24 простой дӯстони азиз, 1.8 24 простой. коробкаш механикаи сестани мошин мега, чоткаи мошин мега, чанд сола ки даст як одам нагашта. мошин 3102 дӯстони азиз, бо хайхтон маълумотҳои пурраша мегирем. мошин мегӯяд 4 та баллон мегӯяд 50%, ҳуҷҷатош мегӯяд то моҳи ноябр аз суруғ дорад.
خب салонш ҳам тоза ка ин ранги кӯжи тоза бу хахтон маълумот шавед. Нархи мошин арзон. Нархи мошина мега 20 мегем бу арзон мегад мекунем. Мошина ин ҳол хароб дорад дар ноҳияи Варзоб да. Ҳамаги нархи мошин 20000 сомонӣ боз муомила дорад. Якумаш рақамои мегафон дасти ахираш 2621, дуюмаш рақамои мегафон нашам 3501. Инашам WhatsApp дорад. Ягон савол, ягон маълумоту иловагӣ бошад, марама занг занед, нашо сумош бо арзон ва муомила дорад. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Грузовой газел асои баъдрон ки срочнаи соли 2006 сол асае ки сӯзишфурӯш гази холӣ. Грузовой газел 2006 сол гази холӣ, объем мотораш 405, коробкаш механикаи, ҳолати мошин мегад, созаи беҳтарин мошин мегад, мегири фақат кор мекунӣ. Дӯстони азиз, коробкаш мегад созастай, баллонш мегад 70%, ҳуҷҷатош мегад бучдагай, аккумулятораш мегад пачкай, хадавоишам созаи дӯстони азиз, хобшим тоқа суми холӣ мегад, алиш намешавад. Харидори аниқ боша мегад, бо муомила мекунем срочна. Нархи мошин 35000 сомонӣ аст, боз мегад муомила дорад. Ва мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дӯстони азиз, 35 та бо муомила дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳиб шуна дӯстон аст, кадом шумо ки мехаред занг занед, маълумотои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гирен, бо ҳамаша ба шумо фаҳмота медиҳем ва арзона мекунем. Мошинча мегад чотка 2006 сол грузовой газел. Марама занг занед. ва шахсоне ки ягон мошини фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, компания, аппарат, чизе ки барои реклама кардан бошад, марама дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram пайваст дорем. چه реклама ки бошад марамат роӣ кунем, мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мемонем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Opel Vectra A ҳастае ки срочнаи соли 2006 1995 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1.6 литраи, коробкаш механикаи, сайстани мошин бадрон, чоткаи мошин мегад, беҳтарин родаи мошин ай ҳамун вақте ки ай вагон гирифтага мегад, як даст гаштага 6 сола мегад, дасти як одам гашта, яъне ки ай вагон прамои дасти як одам мегад гаштаи мошин беҳтарин ҳолат дорад. дӯстони азиз, мошин мегад хеле корои вазбин, мақсад корои хеле такси, ягон раҳои дури хеле коро дар гаштагӣ нест. Мошин мегад фақат дорим Душанбе Варзоб мегад гаштагаи тамом. Мошин баллон 70%, дӯстони азиз, моторш мегад соз люк дорад, 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, алишам мешавад ба ягон мерседесои сечка, объем ё ки хундай санатаи Карола ам хали боша мегад, болош мегад сум метиҳем. хоб мошин дӯстони азиз, чӣ хеле ки мавқиф задагӣ пуштагӣ мегад надорад. Мошин мегад мақсад ки хеле ки даст як одам нагаштесай, соҳибаш мегад мақсад ки хай бо хахтон маълумотша мегирен. Нархи мошина мегад 30000 мегем, бо мегад муомила мекунем. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Варзоб. Мошин мегад стоишаи арз, мақсад ки хеле зура мега обшин, хеле дастияи мошин мегад, барои дастӣ зурае. нарша мегад 30 мегем, бо муомилаи хуб мекунем. Мошин дар ноҳияи Варзоб. хоб прамои рақамҳои мегафони соҳибшон дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад, ахираш 59. хоб вариантҳои алишофти ҳуҷҷат дорад, ягон савол, ягон маълумоту иловагӣ бошад, марама занг занед, маълумотча бухтон гирен срочнай бо нашод сумош арзон мекунем, мега марама. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Opel Astra F ҳастае ки дар кузифи хетчбек, соли 2006 1992 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механикаи, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, дӯстони азиз, моторш мегад соз ҳастае, чашкош мегад варид надорад, 90 солаи соза мегад, нархиш 17000 сомон. ва мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. кадом то ки мехаред занг занед, маълумотои 100% пурраша гиред, чанд қа арзон мекунедагиша нагуфтиян. моторш мегад соз ҳастае, чашкош мегад варид надорад, 17000 дар ноҳияи Ёвон срочна мегад сундар кора. марамад рақамҳои мегафони соҳибшунаем. ва дӯстони азиз, боз мегӯям ки агар шумо ҳамин навора тамошо дошта бошед, агар дар ҳамин навор мошини маҳқулитонро наёфта бошед, хоҳед агар мошин хариданӣ, дар комментария мо нависед ки кадом маркаи мошин ба шумо лозима, то чанд сомона, аз кадом территория. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки аз фурӯшандаҳо ба шумо ҷудо карда пешкаш кунем. шумо лайкҳоро занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-класс, дӯстони азиз, ки сечка, объёмни соли 2006 1999 ҳастае ки сӯзишфурӯш бензини холӣ. моторш 2 литраи, коробкаш механикаи, сайстани мошин мегад, чоткаи 4 дискови рамашка, лотои ходи, дӯстони азиз, балоношкати, электропакет ҳам дорад, светои сафедаи мошин мегад, созаи маълумотои бештар мегад, таърихи телефон. нархи мошина мегад 65 та мегем, бо арзон мегад мекунем. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда.
хоб рақами мегафоншон аст, рақамҳои соҳибшон аст мегафон дар шаҳри Исо 65 та маромад ҳамихел маълумот соҳибшон пешкаш кардаем ба шумо расондем. Оиди ҳамин сечка шумо агар ягон маълумоту иловагӣ хоҳенага аниқтар маромад занг занед, фақат маълумотша гирен ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира хоҳем ки дар канали мо реклама монданда маромад рақамҳои барои реклама кардан 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram, пайваст дорем. Чӣ реклама ки боша маромад рӯй кунем, мо реклама мекунем. Лайкора занед, фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед ва хоҳиш ки падилсаш кунед. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки Toyota Camry 2 ҳастае ки срочная бо нархи арзон. соли боривичаш 2007 сол ҳастае ки сӯишфурӯш газ, бензин, мотор 2.4 литр, коробка автомат. Мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин чунак ранги дубайск тофтесай, ранги эскаш кардаган, бо хахтон маълумотша мегӯяд. Фақат не ки одамони харидори аниқ беҳуда мегӯяд нороҳат накунед, вақти моро накунед, вақти хутонам. Нархи мошин мегӯяд 85000 сомонӣ аст. Чунак азиз, бисёр не ягон сум арзон мешавад, чунак бисёр не. Нархи мошин 85000 сомон аст, қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомида, Camry 2 светои сафед. Илтимос мегӯяд фақат беҳуда мегӯяд нороҳат накунед, фақат харидотон азиз амира мақсад ки гӯш кунед. хоб рақамҳои мегафони соҳибшона кадомтон агар ки харидори аниқ бошед марома занг занем ва шахсоне ки мошини фурӯшдори маромад рӯй кунем, мо реклама мекунем. Шахсоне ки агар дар ҳамин навор наёфтем мошини махолитонам дар комментария мо нависед, номи мошин дорем, мо дар видеои оянда видео карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Opel Astra J дар кузови хетчбек срочна. соли боривичаш 2000 сол ҳастае ки сӯишфурӯш газ, бензин, мотор 1.6 литраи, коробкаш механикаи. Мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд документош пурчагасони азиз мегӯяд мошин хай созае, мақсад ки ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад. 4 балони ҳолати корӣ, 4 дискаҳои заводскои инам хеле свето, салоншам тозаакай. Мошин мегӯяд чотка, як ҳуҷҷат мекунед тамом. нархи мошина мегӯяд 46 та мегӯем, бо арзон мегӯяд мекунем. Мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахта. нархи мошин 46 та 2000 сол газ бензин бо мегӯяд арзон мешавад. хоб рақамҳои тисели соҳибшона ягон савол боша, ягон маълумотои иловагӣ оиди ҳамин мақсад чи Astra J фаҳмидан, метавонед ки фақат занг зада маълумотоша гиред. ҳамин навори моро агар имконият ки бошад дӯстони азиз, дар рафиқотон, дар группаҳотон, дар имо, WhatsApp, Telegram чӣ сайт доред, ҳамин навори моро селкаша падилсаш кунед, хеле мода хуб мешид. агар шумо ки мошини хар ки бошед дар комментария нависед, мо дар видеои оянда барои шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки ВАЗ 2106. соли боривичаш 1999 ҳастае ки сӯишфурӯш бензини холӣ, мотор 1.6 литраи, коробкаш механикаи. Мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд нархша арзандаи бо амирам мегӯяд арзон мекунем. свети сафеда сура, дискаҳои простой, салоншам созатон азиз. нархи мошина мегӯяд 8000 мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. срочна сум дар кора. нархи мошин 8000 сомон аст, қарор дорад дар ноҳияи Ҷиникул, яъне ки ноҳияи Ҷиникулда қарор дорад. ноҳияи дӯстӣ бо муомила савдош мегӯяд дар назди капоти мошина. хоб промои рақамҳои мегафони соҳибшона ягон савол, ягон маълумоту иловагӣ оидаи шумо хоҳед агар фаҳмидан, маромад занг занед. лайкора фаромӯш накунед, инсон азиз занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳастае брадорон ки срочнаи светои сафедаи соли боривичаш 1995 ҳастае ки сӯишфурӯш газ, бензин, мотор 1.8 литраи, коробкаш механикаи. Мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 2 та электропакет дӯстони азиз, газ, бензин кор мекунад. 4 та балон мегӯяд нави нахавада мегӯяд гаштисае. хоб дискаҳош простой дӯстони азиз, балонош ҳолати корӣ, салоншам тозака, инам хеле светои сафедае. хоб дӯстони азиз мегӯяд мошин мегӯяд задагӣ нестае, мегӯяд ҳамин хеле нависаи соҳибош. нархи мошин мегӯяд 29500 сомон аст, бо мегӯяд арзон мекунем. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. на сечкаи арзон ки мехостед, на баъди шумо сечкае ки арзон. маромад дигари маълумотои пурра ва аниқша метавонед ки тариқи телефон аз рақамҳои поёнбуда гирен. ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp, имо дорад рӯй кунед, реклама мекунем. ва шахсоне ки мошин харед дар комментария нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо кӯшиш мекунем ки дар видеои оянда ҷудо карда барои шумо пешкаш кунем. навори моро падилсаш кунед, лайкора занед, инсони азиз. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.